ва духтаро нигоҳ кунен ҳамқа моделҳои фасони мебел омадага ина спальни гарнитурои хушрӯ марамад нигоҳ кунен аҷоиба новинкаҳои беҳтарин ҳозир якта ба якта нархоша ма шумода мефаҳмонам ина касе ки омада наметона нависен доставкатон мекунанд қа хушрӯ инаи моделша бубинен чихо фасон ҳамаи ҳамино комплектан диваношон кати нархошон чанд сумай инами 8000 сомон ая диванш кадомай ира диванш нест шумо бинависен суратша мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунанд ҷоки камай ҳар якша бировардагӣ нестанд ана баъд 8000 сомона доставка установкаш кати аи сафед чи комплект 7200 сомонаи тамошобино диван дора матрасаш чӣ хеле медицинский матрас дора диван дора оина дора тумбучка дора диден 7200 сомон баъдан аира бинени қа хушрӯва и чанд пулай 7500 сомон и вайшая диваншай ина диванаш кати тамошобино нигоҳ кунен чихо хушрӯи калонакай диванаш матрасошон бо медицинский марамад ина каседа дар корай ҳатман нами нуқтаи савдо биёин ма чанд сол шид пайваста иҷара шумода тавсия метиҳем борои хушрӯ ина бо овардиян марамад муштариҳо розиян касе ки гирифтагиай розиян аз ин нуқтаи савдо барое ки нархошон ҳам дастрасай ҳам беҳад коршон хубай доставка установкаш катиай бозори корвон бинои корвон сити тамошобино якум ошёна назди амонатбонк даянд ира бинен охири чихо хушрӯвай баёшон мебелошон баъд медонен ай чанд сум сар мешавад мебел дар ин нуқтаи савдо аз 5000 сомон сар мешавад тамошобино ина нигоҳ кунед ина ҳама инами комплекти фасон 5000 сомон ай диден чихо хушрӯвай марамад арӯсако мебелгир бошен ҳатман биёен и чанд сумай инаи 8000 сомон духтаро нигоҳ кунед борои навҷада бисёрай инаи пешино буд ку бисёриё хай мехоҳанд ина чанд пулай и 6500 сомона инам дучи 7500 сомонаи тамошобино 7 дар дора ва фанерш мана модели новинка марамад духтаро ҳамаш стилои хайтек евростил тамошобино марамад ҳамина ҳамияя ина нигоҳ кунен ира бинен чихо хушрӯване марамад тамошобино ҳатман биёен бинои корвон сити тамошобинони азиз нигоҳ кунед чихо сандуқҳои фасон омадай беҳад хушрӯ ҳамаш бори нав мебелнян инамино кати метонен шумо комплект мебел гирен беҳад хушрӯ ино чанд пули будиян фасона ира бинен инаи қисми болора нигоҳ кунед тамошобино 650 сомон анаи поён будагиёш бошад 700 сомон иҷасвед нест камакак ториктаракай леки бовар кунед духтаро ай пешам қа хушрӯвай и чанд пулай инаи қисми поён 700 сомон нигоҳ кунед духтаро чихо хушрӯан ина арӯсако духтарако каседа дар корай ҳатман сандуқи хушрӯ гирифтанӣ бошен и 650 боло будагиш ана ино 650 сомон мебелниҳои новинка ҳатман бозори корвон биёен бинои корвон сити якум ошёна назди амонатбанк даена рақамашон ҳаст дар рӯи экран бо касое ки омада наметонанд нависен куҷое хоҳен доставкатон мекунанд ана баъд бо ҳастай дигар намуди сандуқҳоям ино чанд пулаянд то поёна ҳамаш тамошобино нигоҳ кунен инаи тараф боша ҳамаш сандуқҳои хушрӯ 550 сомон мана моделакҳои фасон кассе сандуқгира ё ҳамаш калони хушрӯванд 550 сомонӣ ина касседа дар кораи духтаро метавонен муроҷиат кунен дар ва как доставкатон мекунанд ира бинен қисми поёншам хушрӯ инаи тарафшам хушрӯ боз ҳам духтарако мебелҳои фасон мебелҳои новинка дар бозори корвон бинои корвон сити якум ошёна назди амонатбонк дар ин нуқтаи савдо тамошобино аз 5000 сомон сар мешавад нархи спальни гарнитур ина арӯсако духтарако марҳамат биёен ай пеш тамошо кунен ҳамин қадар вариантошон бисёрай ҷо ки камай мисол як 3-4 тушак шудагиян тамом леки шумо биненда ҳамқа каталог бисёр доранд доставка установка ҳастай ҳам нархошон арзонай ҳам хушрӯи босифатай мана ира бинен чихо хушрӯ инаи чанд пулай оз диваншам нишон метам 7000 сомонай тамошобино матрасаш медицинский манаи диваншай тамошобино нигоҳ кунед чихо хушрӯ мана
ойна дора, тумбочка дора, хулас ҳама чӣ дора. Мана нархш 7000 сомон, доставка, установка, матрас медицинский. Беҳад хушрӯ вайша диванша бинен калонай майда як нестай. Баъза нози ваюх майда на, леки калонай. Диден чӣ хушрӯ. Баъд медонен духтаро, инаи чомнай синира бинен, қа хушрӯ необычный, а? И чанд пулай? 8400 сомон. И модели навай 7 дар дора, мишфанерш 7 дар дора. Ҷоки камай тамошобино, ҷоки камай ира мисол оинашаву ваёш нестай, диванош дар иҷа нест, леки шумо нависен суратоша мепартоянд. Глянцвияй 8400 сомон. Ай бо матвишам доран чанд сомай 7 дара? матвиш арзонтарай тамошобино. Марамат биёен ай пеш бинен, боварӣ дору махқултон мешава, борошон беҳад хушрӯвай. Оз ман шумода бо инаи модела нишон тиям. Инаи чанд пулаяй? ин 6200. Ина духтаро диден чӣ фасон. Иям ами диванаш кати, ойнаш кати, тумбочкош кати 6200 сомон. Матрасаш медицинский, доставка, установка ҳастай. Марамат тамошобинони азиз, мебелгир бошен, ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. Ёки нависен, куҷое хоҳен доставка доран. Ана духтарако бисёри бад аз анамин намуд комплектҳо мепурсидан барои прокат гирифтан. Марамат ҳам шишагиёш ҳастай, ҳам анамин намуд сабатҳо ҳастай. ҳозир якта ба якта нархош катимаш мода мефаҳмонам. Нигоҳ кунен. ҳозир барои мисол туй бисёр мегиранд прокат. Ино барои тортана майдатараш, барои тортаи шишагӣ 40 сомонай прокаташ. Прокат ба чанд рӯз метиҳен? 3 рӯз 4 рӯз ам 40 сомона. 3 рӯз 4 рӯз ам 40 сомон метиҳен. наира барои торт бурдан набураки хушрӯ мешава. манаиам барои тортаи 40 сомонай. ана ино барои ваяя самбусая, барои обу, барои ҳама чи соку кулчаву хулас. иё 50 сомони ана. калонош 50 сомонан. инош чанд сомон? ино 60 сомон. диден духтарако проката 60 сомон. баъд инчунин барои либоса ҳаста. ина калоно ино 70 сомон. касе бо бисёр мегирад скидка дора. марамат метавонед муроҷиат кунед. дара доставка доред? доставкатон мекунанд. ёки биёен бинои Корвон Сити якум ошёна назди амонатбонк дае. баъд тамошобино ина хеле сабатҳо ҳастай. донаш 30 сомонай. мана комплект ами як донаи ами прокаташ 30 сомонай. анавай ду дона ҳисоб мешавад. духтарако марамат аз инам агар бисёр бигирен мисол бо ягон сум скидкатон мекунанд. хулас биёен ай пеш бо бинен.